салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. ин бародаро ин ба қадмо бозор бурдасем. нақша 12 мазор мегим, хеб бозор чандишкна бурдасемш. мақсад бародаро касоне ки дар канали мо меҳмони ҳатман подписат кунед ва ҳам зангуларо гирён кунед ва ҳам лайки бо бигира фаромӯш накунед. дастгири шумо ҳам подписатса кардана ва зангула ҷиқидана ҳаму лайки бо бигира ҳам ҷиқидан. ва бародаро касоне ки мақсад ба қай фурӯши гови фурӯши чизе доре ҳатман дар рақамҳои мо дар рӯи экрана дар ватсап равон кунед. мо иншаалло пешкаши мардум пешкаши бародарон мекунемш. шояд харидор пайдо шавад. ина бародаро ба қа бозорш бурдасем. всё ба қай хулиганай. да матароша бастагише бурдасем. бозори ҳоҷи шарифш бурдасем. кубрем чандш мегирифта бошанд барои қурбонӣ. бо як говига гирифтанiem барои қурбонӣ кардан. яками ҳуиш кем беҳаддинагӣ кард. оғози хуб шидагиай. бастемаш хеле хуб шидаги. با خیلی پخیدگی مقدار پخیدگی سخت هم نیست. حتی بسازایی